Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Умедворам, ҳамаи шумо хуб ҳастед. Бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Имрӯз шанбе, 18 ноябр. Курси имрӯзаро ба шумо пешниҳод мекунем, ки 100 доллар баробар ба 1091 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1190 сомонӣ. Дӯстони азиз, аз шумо илтимос, дар зери навор лайк монед, ба канали мо подписаться кунед. Дастгирии шумо пешравии шабакаи мост. Раҳмат, Худованд аз ҳама шумо розӣ бошад. Ва 1000 рубли русӣ бо курси имрӯзаи мо баробар ба 122 сомону 20 дирамро ташкил карда истодааст. Дар мо чунин нишон дод ва метавонед шумо як бор дигар бо кортҳои миллии бонкӣ бисанҷед. Ва касое ки дар Ҷумҳурии Қазоқистон кору фаъолият доред, 1000 тенгеи пули қазоқӣ то ҳол ба 23 сомонӣ баробар аст. Метавонед бо тариқи Гугл шумо низ бисанҷед. Ва касое ки дар Ҷумҳурии Туркия кору фаъолият доред, Худованд шуморо дар паноҳаш нигаҳ бидорад, 100 лираи туркӣ баробар ба 39 сомону 12 дирамро ташкил карда истодааст ва 100 фунт стерлинг баробар ба 1333 сомониро ташкил мекунад. Дӯстон, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, дастгирӣ кунед. Худованд аз шумо розӣ бошад. Лайк монед ва ба канали мо подписаться кунед. Раҳмат. Мардоне ки аз заиф будани мардонагии худ азият мекашанд ва мехоҳанд, ки зудтар аз ин беморӣ халос шаванд, пас мушкилии ҳамаи мардҳо ҳал шуд. Экуминия паста барои бемории простатит, барои хуногирифтагӣ ва мардонагиро боқувват кардан. Самиуван барои бузбалашавӣ ва фарбеҳшавӣ, аз 10 то 15 вес. Фатзор, касоне ки мехоҳанд худашонро хароб кардан, аз 10 то 15 рӯз. Маз барои соати ҳамхобагиро дароз кардан, аз 20 то 45 дақиқа. Ҷавонҳое ки мехоҳанд риш бароранд ва шахсоне ки мӯи сарашон мерезад, миноксидил натиҷаашро дар тӯли 3 моҳ мебарорад. Ширкати доруҳои гиёҳӣ ҳамроҳи шумост. Ба тамоми шаҳри Русия доставка дорем ва касоне ки мехоҳанд ай метро дастрас кунанд, пас то метро доставкаи мо бепул аст.